гармшавии иқлим, обшавии пиряхҳо, кам шудани манобеи обӣ ва пешгирӣ аз эҳтимоли рух додани фоҷиаҳои экологӣ аз ҳадафҳои бунёдии конфронси байналмилалии сатҳи баланд барои ҳифзи пиряхҳост, ки Тоҷикистон мизбони он хоҳад буд. Созмони милали муттаҳид 3 сол пеш бо пешниҳоди Тоҷикистон соли 2025-ро соли ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон кард. қарор аст ин конфронс аз 29 то 31 май дар Душанбе баргузор шавад. تا امروز 55 کشور عضو سازمان ملل متحد، 48 سازمان با شمول یک سروزیر، 5 نایب پرزیدنت، 3 معاون سروزیر، 5 معاون دبیر کل سازمان ملل متحد، 11 وزیر و دیگران حضور خود را در این کنفرانس تایید کردند. همچنین تا امروز 1700 نفر شرکت کنندگان کنفرانس خود را نامنویس کردند. яке аз ҳадафҳои аслии конфронси душанбе ҷалби сармояи кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ барои пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо дониста мешавад. бо ин ҳадаф бунёди вижаи таъсис шудааст, ки Тоҷикистон сармоягузори нахустини он аст. қарор аст дар ҳошияи ин конфронс 3 ёддошт аз ҷумла эъломияи душанбе дар робита ба обшавии пиряхҳо имзо шавад. коршиноси мустақил Мирҳусейн Назриев бар ин аст, ки аз ҳар конфронси байналмилалӣ чизи мусбате дарёфт кардан мумкин аст ба шарти он ки хулосаҳои он натиҷаҳои амалӣ диҳанд. Проблеми ҳифзи масалан пиряхҳо ва умуман проблеми таъмин кардани оби ошумедонӣ дар кураи замин ба яке проблемаҳои рақами як табдил ёфтааст. гумон мекунам ки шояд ки ҷанбаи иқтисодии ҳамин обе ки дар Тоҷикистон ҳаст дар ин конферансҳо мавриди омӯзиши мавриди баҳс қарор гирад. паёмадҳои тағйири иқлим барои Тоҷикистон низ яке аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад. зеро солҳои охир пиряхҳои ин кишвари кӯҳистонӣ бо суръат об мешавад. аз ҷумла дар Тоҷикистон дар чанд даҳсолаи ахир беш аз 1000 пирях аз байн рафта, ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвар ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам гардидааст. ин мушкил барои Тоҷикистон, ки кишвари дорои захираҳои бузурги гидроэнержии минтақа дониста мешавад, чолишҳоеро ба бор овардааст. аммо худи Тоҷикистон дар танҳоӣ ба рафъи ин чолишҳо муваффақ нест ва ба ҳамгироӣ ва сармоягузории ҷомеаи ҷаҳонӣ умед бастааст.